Ассалому алейкум тамошобинони азиз. Заказои ман омад. Бозе ҳамаша якта нишон метавам ман чӣ гирифтам. мана духтаракои азиз 100 балл зиёдам инҷа бор гирифтам. ҳамин борое ки ман гирифтам имрӯз. На 4 намуд шампуни ботаника, посудошӯяк, маска для лица. чекаш мана дароз ҳама чӣ дорад. ӯзма якта ман ин посудошӯӣ, зубной паста, ин балзам для волос, баъд бояк барои волос тундаки ба мазза. ин хеле духиҳо ман ин дарунаш ба гелошам ҳаст. аз ин духиҳо ман инҷа посуда барои посудошӯӣ бисёр заказ кардан ҳамина мефурӯшам. баъд ман ин барои гилим, доғ, ҳама чиз антипятна ба нағзин. ин ман ин пена каф мекунад дару. ин освежитель воздух, крем барои даст як 4 намуд заказ кардам. ин барои оynашӯӣ, без разводов ойнаи хушрӯ тоза мекунад. салфетка. ино пробнико 21 дона донаш дора, ҳоли баъд нишон медиҳам. ин балзам для стоб заказ шудагӣ, ин зубной паста заказ, айна. баъд ман ин хеат белветил, пятноводитель чи сафед ба ман ин хушрӯ. ин доғҳои ҳархелаи равон меравонад. собунчои ин хеагла заказ кардам. ҳамсоя омадан ид ба додам, идошон дастахтах кардан. ина барои худам заказ кардам. беҳтарин крема ина чандеша тамом кардагӣ. ин заказ барои салфетка барои мошин, дута заказ кардагӣ. ҳар душа метавам соҳибаш. каталоги нав. боз чӣ мана ҳамеша инҷа намоё. баъд помадаҳо 2 намуд распродажа буд, гирифтам. инаша барои худам гирифтам. боз чӣ гирифтам? ман ин барои таги по, почаҳом тагаш дар мекунад, мечаспонам. инам барои таги поча. ман ин хеле ваяш нағз, беҳтарин чиз анами таги поя мечаспони пластир, ножни пластири детокс. ҳам одама хароб мекунад, ҳам хушрӯ мекунад. ин бошад духӣ. боз чӣ? рексонаҳо, ино лечебни. 3 рӯз, мана 3 рӯз навистагӣ 3 дей чӣ намекунад, арақ намекунад одам агар истифода барад. пробникҳо мекушоем. пробники тамоми намуди духия 21 намудаша гирифтам. агар ки маъқул шавад заказ мекунам, баъд калонаш мегирем. ҳамин пробник ози шаб намедонам чӣ хеле меафта бошад. ин фортуна, ин пул меберад мегӯям. рекламаҳош ба марс, авинта, ҳамин духиҳо, рената, квиншип, ин беҳтарин духӣ. мини валентин юдашкин, аморфиденс, арманде ҳам заказ кардагӣ. мани хеле духӣ калонаш аввал ҳам хенакобе мебиёрам, мебинам маъқул кунам, ба хеле калонош заказ мекунам, мебиёрам. ҳам хеле 2 пачка фақат пробник кардагӣ ки барои одамо заказ кунам гуфта. духӣ балашам хушрӯ. анами касе мехоҳад хеле тавсия метавам ки хеле пробникҳо гиред, майдача арзон. баъд калонаша чӣ мекунед? авентрис. баъд калонаша мисол заказ кунам, гирифта мешавад. пробникчо хай манам хеле духтаракои азиз, ман ин духи аҷоиб буш хушрӯ, нежни, калони хушрӯ.